ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту подписчикои муҳтарам, баличкаи канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар, квартирахаро. ана имрӯз 31 май соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. 13 дона эълон ҳастай барои шумо пешкаш мекунем, тамошо кунед. ва дӯстон барои реклама рақамҳоро мегузорем. заминаи, мошинаи, хонаҳаи, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯштам мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз ҷумла аз Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода, хулас аз якчанд гӯшаву канори Туркистон навор кардем, тамошо кунед. беҳтарин навор шид. хонаҳо арзонанд, ҳаракат карда арзонашон навор кардем, баъри шумо мақсад пешкаш кардем. то охир тамошо кунед, лайкҳо равонед, дар канал подписатсия кунед, навора сар мекунед, то охир тамошо кунед бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доранд, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятатон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд, мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед бародар азиз. як эълон мега ки салом, мада срочно духонага дар кор аз тарафҳои ҷалҷам, молодёжный казино, срочно мехарам. новостройка бошад, то 70 квадрат бошад, кадомида срочно пул дар кор бошад, то 4 этаж, то 4 бошад мешава. кадомида срочно пул дар корай, мақсад дар рақаммон занг бизанам, мехарем. дӯстони азиз, беҳтарин шанс барои шумо, то 70 квадрат, мақсад квартира дар корай, одамое ки дорен, ина шанси беҳтарин, занг бизанен, ака мехарам. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе. бачакое ки аз ноҳияи Сино хоҳиши хонахарӣ дорен, пас тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиай, қариб 2.5 сотих замин масоҳат, 97 квадрат, сехонага, ноҳияи Сино, деҳаи Арбобхотун, ҷамоати Чортепа. сехона, як подвал бо савдо мешавад. обсвети доимӣ, оби шаҳрӣ дорад. дар назди хона хоб оби зеризаминӣ ҳам ҳастай. наздикишам мағоза, мактаб, аптека, духтурхона, масҷид ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100%. хоб хулас 450 000 сомон меганша. чихеле ки соҳибмулк қайд кард, хона аварения, метонен мақсад аз нав кунен ёки зиндагӣ кунен. 450 000 сомонӣ дар WhatsApp занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ рӯй кардан дар Русия, Московский област, қариби фермаи Сахарова. дӯстони азиз, тамошо кунед, шумо просто беҳтарин заминай, арзонакай, срочно. қариби фермаи Сахарова. нарх 200 000 рубл ай дӯстон. 6.5 сотих замин. замин мега СНТ нестай, метони бигирида прописка ҳам кунӣ. ассалому алайкум заминхарои азиз, аз торговый центр Фудсити 50 километр дурай мега. замин иборат аз 6.5 сотих. фундамент рехтагӣ 10 ба 10 чорхонага мешава. агар мошини соз боша, дар Тоҷикистон боша, алишам мешава. документҳо 100%, ҳамсояҳо бачакҳои тоҷикан мега. ҳамин замине ки мефурӯшем соседо тоҷикоҳай гуфтасиян. хулас дӯстон, 200 000 рубл. одамое ки ай ҳамин ҷо заминхар ҳастен, марҳамат, қадди шахсият, чахчах карда аз номи канали Саудо ТВ занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Бохтар қарор дорам. ҳастаи бачакое ки аз Бохтар хоҳиши хонахарӣ дорен, пас навора тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, дар Чапаев, деҳаи Кожзавод мега.
4 خانه پلوس 5 سوتیق زمین وجود داره. نرخ 310,000 معامله داره. تلفن یا که واتساپ میگذاریم معلوماتی بیشتر بگیرین. ریمونتی خانه بهترین خوشروک ریمون کردگی 310,000 سامانی. خانه در شهر بختر، شهرهای بختر و چپایف. خلاصه نزدیکیش تا مغازین هسته. گرد و اطراف محکم آب سفید دارد. دو خانگاه با کلیدار. خب ریمونتو 100% دارد. دو در خانه 50% به ریمونت. دو تایگر ریموندار ارزان میشود. همه خانه ها مقصد 5 متری 3 متر. خب خلاص کاندیشنر هم داره. معلومات بیشتر زنگ زنید. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. دوستان عزیز، خانه فروشی نزدیک حولگی روی کردن در ناحیه دنغره، دهه قرقمچی. 4 در خانه با 14 سوتیق زمین. نگاه میکنیم نرخ زمین میگه همین خانه را با مصلحت موندیم که معامله کنیم، یک صحبت خشک کنیم سر یک پیاله چای. خب خانه را بسپاریم. خانه در جای خوب ای، نزدیکی مکتب، مسجد، مغازین، راه ماشین رو ریمون داره. خانه با همه شرایطو کدام بگیره پشیمون نمیشوه. با کلیداری کلان، پدوال کلان، سوید پستیانی هسته، گردش پانی محکم. خلاصه میدروی زندگی را سر میکنی. جای بهترین همه شرایط وقتی مهیا شدگی سروشنا با مصلحت نرخشه گفتیان. معامله کنه بچه عزیز. معامله چیز خوبه. از امی کانال ما زنگ زده بگین که از کانال سعودو تیوی تماشا کردم، راحت کردم، پروسه خانه را دیدم، میخرمش بگو. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی کاروبکا است که دو کمناتگا مساحت 60 متر کвадрати. دو کمناتا پنجم اتاج 60 متر کвадрат. ناحیه فردوسی شهر دوشنبه. انا این نرخش اخیر دا میگم. پروسه ارزان که است. تماشا کنین و اخیرش گوش کنین. خب نرخ زور سروشنا فروشی در نزد بازار کروان عوض نمیشوه. فقط پول نقد، پول زنده قبول میکنیم. دو حجرگاه 60 کвадрати коробка دوشنبه ناحیه فردوسی دیریگرود که کردگی. خب خلاص همین حالت تیرزه ها چسباندگی معلوماتی پرشه زنگ زده بگیرین. نرخ 280,000 سامانی. در 280,000 از ناحیه فردوسی میتونی شرینر دو کمناتای 60 کвадрати را بخری. مرامت اثبات که. میگذاریم با ششمین کوارتیره فروشی. ای بچه ها لایک را مونین. همین خانه های ارزان نوار میکنین، باور کنین سوم داشته باشم خودم میخرم، نه که نداریم شرایطی که خانه بخریم. و هم خاطر لایک را مونین. همین خانه ها سودا شوه، خدا خواهد بهترین کار میشوه. کوارتیره فروشی دو کمناتا کوارتیره در دویم اتاج 40 متر کвадрати ناحیه فردوسی شهر دوشنبه. انایش با ارزانی باب دست. یا کنین ایش با ریموندورای با ایود ارزانای 40 کвадрат کمتره که در خونه‌گاش کردیان. دو خونه مایده دویم اتاج فردوسی دوشنبه. رقمای 44 اخیری نامره سوی ملکای پریامای میتونین برآمده مسیحت کنین. نرخ 265,000 سامانی. در 265,000 سامانی همی کوارتیره را
метони бихарида зиндагиро сар бикунӣ. успед ки шанса айдастати бачаша. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираҳоро мо қатор ба қатор ряд ба ряд мемонем ки ҳами тамошо куненда маъқул када бихаренаш. ҳами саудотиви ҳаракат мекунад ки арзоноша набор кунанд, чунки мегӯянд дар ҷангал шурбоҳай вақте ки пул боша. дукомнатага квартира дар ҳафтум этаж 56 метри квадратӣ. ноҳияи рӯдакӣ назди бозори Сафина, пеши бозори Сафина, дом бутиштагӣ, Ленский район. нигоҳ кунед, анами дом да хару дорад. нархи зур 259,000 сомонӣ. 56 квадратаи коробкара метавонӣ дар 259,000 бихарӣ. ана дӯстон, мана дӯстон, акл лайкора бимонена, дар ҳами канали Саудо ТВ ҷошта подписаться кунена, баъд комментария да нависен Саудо ТВ ба пеш. аз куҷо квартира дар кор нависонда монен, ҳалаш мекунем бачаи азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира бо арзиши 235,000 сомонӣ. анаи квартира бо зури бад ғалтӣ тамошо кунед. ин нархҳоро ай пеши худ мо намемонем бачаи азиз. чӣ хеле ки мисол нархномара соҳибмулкҳо муайян мекунанд, баъд мо чо мекунем, рекламада мегзорем. дукомната квартира дар 5 этаж 53 метри квадратӣ. хоб доми 37 кӯчаи хуҷандӣ, хоб дар Конибодом будааст хона. духонагаи 53 квадрата бо нархи 235,000 сомонӣ савдо карда мешавад ки аз думи канали Саудо ТВ ки занг занед бо арзонтон мекунам. 5 этаж камоли хуҷандӣ, доми 37 дар Конибодом 235,000 сомонӣ. анак лайки тарафи дасти чапа биҷиқда подписатсияра фуромӯш накун бачаша. мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираро бинен просто мехарида ҳаёта сар мекунӣ. квартираи фурӯшӣ якхонагаи калон, 1 этаж 38 метри квадратӣ. Победа да мега харуда Бустон Чкаловс, Победа 4. хоб квартираи 31 270,000 нарх. дар ватсапшон муроҷиат бикунен. якхонагаи 38 квадрата шаҳри Бустон дар Чкаловс қарор дорад. хоб 270 касоне ки мехарен, боз маълумоти бештар ватсапша мегзорем, худтон пурсен. дӯстони азиз, як савол, ҳамин наворо чӣ хелай? шумо да маъқул шид нашид? нарх наво чӣ хелай? хонаҳо арзонанд, қиматанд? шумо кай подписатсия карден? аз куҷо тамошо кестен? хулас ҳами хеле гапҳо, фикротонро ҳатман нависен. неки наворда лайкҳоро фуромӯш накунен. лайкҳои шумо наворои моро топда мебарорад, топ. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатага квартира масоҳати 40 квадратай. анаира метавонӣ 240,000 бихариш. нигоҳ кунем бачаҳо, чӣ хел арзонаё. Саудо ТВ гарин арзон навор мекунам. хоб 6 этаж масоҳати 40 квадрат яккомнатага дуюм микрорайонда қарор дорад. 240,000 сомонӣ. срочна 6 этаж 40 квадрата як ҳуҷрага. хоб доми 6 б мега евроремонт кардагӣ, наздики магазин, садик, амонатбонк, ҷои ЗАГС, ҷои беҳтарин. ана нигоҳ кунед ки ҷодай. хоб 6 этаж 40 квадрата дуюм микрорайони шаҳри Турсунзода будааст. регари пешинада 240,000 просто ремонту зури бад мехарида зиндагиро сар мекунӣ бачаша. марамат успед ки аз уми канали Саудо ТВ занг бизанен. шаҳри Турсунзода хонаҳо беҳад арзонанда, ҷои обод айне ки бо. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиро бинен, чойлоби калони зур, ангурро тоза кардан. хоб тамошо кунен. дукомната масоҳати 3 сотих замин. шаҳри Бохтар, қурғани Пӯшина, ноҳияи Кушониён. фурӯшӣ воқеъ дар наздикии фурудгоҳи шаҳри Бохтар, деҳаи Орзу. дорои 3.5 сотих замин, 2 ҳуҷра буда кухни баня дорад.
таъмири хонаҳо миёна мебошад. илтимос нафароне ки хоҳиши харидорӣ дорен ҳамон нафарро занг бизанен. ҳозирашта 260,000 кадем. касоне ки мақсад конкретно харидоранд ай пеш биён муомила кунанд, бо худохоҳад арзон ҳам мешавад. 260,000 боз савдо дорад. марҳамат дӯстон, маълумоти праша рақамҳои 1171 ахиршай занг зада бигирен худом. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дорои 3 ҳуҷра масоҳати 4 сотих замин, кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Фархори Бостонӣ. бачакҳои Фархор ҳамҷо ҳастен ку як биҷинбен. хуб, 255,000 сомонӣ Фархор, кӯчаи Умари Хайём, 3 ҳуҷра 4 сотиха. рақамҳои 7700 ахираш номери дастӣ занг зан масака мегирен. фурӯши райони Фархор, кӯчаи Умари Хайём. хулас хона ҳамин ҳолат метавонед зиндагиро сар мекунед. беҳтарин хона ба фикр ки таш падвалай. ин ҳами хеле гапо бачаҳо. хона ҳамин ҳолату савдо мешавад. дарвозаи хайтек, пишти хона, краска хушукаги, масоҳати 4 сотих замин дорад ки 3 хона кадаги. худотон пирсон бошад бачаҳои азиз. мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшии ахирон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартира дар 3-юм этаж, 54 метри квадратӣ. фабрика Ленинград, гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, 235,000 сомонӣ, 54 метри квадратӣ. повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, аз бозори Саховат 4 километр дур, маршрути 41, 45, 48 мерава ба пеша мега. хулас дӯстон, ин ҳами хеле гапо. чизе ки буд, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки роӣ кардем, ҳаракат кардем, чизе ки ёфтем, ҳамаша навортон кадему, пешниҳодтон кадем бачаҳо. ака хелае ки ами дар рафти тамошои навор шумо ҳам метонен, чӣ қадаре метонен лайкотона гузорен. барои як видео мо 2 соат 3 соат вақтмона сарф мекунем, леки як дона лайкое ки мезанен 5 сония вақта намегирад. ҳаракат кунен, дастгирӣ аз шумо, хонаҳои арзон аз мо. зиндаву сарбаланд бошен то навораи баъд. бачаҳо азизам.